барои баъзеҳо ҷавоби дандоншикан дорам, аммо метарсам, ки мабодо ба ҷои дандон дилеро нашиканам. ҳамин аст, ки кӯшиш мекунам сукут кунам. агар шуури инсон будан надоред, ҳадди ақал аз хомӯшии занҳо истифода набаред. сабр ҳам як ҳадде бояд дошта бошад. ҳамин тавр не? муаллиф ва коргардон субҳон Шарипов, филмбардор Умари Қаландарзод, оҳангсоз Ҷамшед Низомов, коргардони овоз Меҳроҷиддини Садриддин, муҳандисони видео Умедҷон Шарипов, Латифзода Муродбек, танзим ва ороиши компютерӣ Субҳон Шарипов. дар нақшҳо Нодира Исоева, Шуҷоати Ҷамолиддин, Ҳусейни Камолиддин, Ҷамолиддин Давлатов.